рақобати дастаҳои пахтакори ноҳияи Қубодиён ва ҷайҳуни ноҳияи ҷайҳун дар доираи бозиҳои даври 12-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи дуюм дар минтақаи бохтари вилояти Хатон бо иштироки садҳо нафар ҳаводорони футбол дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Қубодиён доир гардид. Ин рақобати ҷолиб ва пуртамошобин барои ҳарду даста аҳамияти хос дошт, зеро ҳарду тим дар ҷадвали чемпионат мутаносибан дар зинаҳои сеюм ва чорум қарор доранд ва мехоҳанд мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа беҳтар намоянд. Бозингарони дастаи мизбон аз дақиқаҳои аввал бо ҳуҷумҳои пайдарпай ташаббусро ба даст гирифтанд ва бештари рақобат дар қисмати дарвозаи меҳмонон сурат гирифта бо зарбаҳои маҳкаму ҳадафманд ва сейвҳои ҷолиби дарвозабон анҷом ёфт. ҳарчанд муҳофизатгарон ва дарвозабони дастаи ҷайҳун барои ҳимояи хатти дарвозаашон талош намуданд, аммо бозингарони дастаи пахтакор бо бозигузории ҷолиб тавонистанд дар қисми аввали рақобат ҳисоби бозиро кушоянд. бо ҳисоби 1-0 дастаҳо ба танаффус баромаданд. бо шурӯъ гардидани қисми дуюми рақобат ҳарду даста баҳри задани гол талош доштанд. ҳарчанд бозингарони дастаи пахтакор дар ҷараёни бозӣ фаъол ва бартарии бештар дар идора кардани тӯб доштанд, аммо аз як иштибоҳашон рақиб истифода карда ҳисобро баробар намуд. дар идомаи рақобат футболбозони ҳарду тим кӯшиш мекарданд ки пирӯзиро ба даст оваранд, аммо мудофиаи муназзам ва дарвозабонони ҳарду даста намегузоштанд ки ҳисоб тағйир ёбад. то дақиқаҳои охири вохӯрӣ бозӣ бо шавқу ҳаяҷон идома ёфт, аммо дигар тӯб вориди дарвозаи ягон ҷониб нагардид. ҳамин тариқ бозии миёни пахтакори Қубодиён ва ҷайҳуни ноҳияи ҷайҳун бо натиҷаи мусовии 1-1 ба поён расид. ин натиҷа нишон медиҳад ки рақобат дар Лигаи дуюм миёни дастаҳои минтақаи бохтар то рафт ҷиддитар шуда истодааст ва ҳар як хол барои дастаҳо арзиши зиёд пайдо мекунад. бо баргузории ин даври чемпионат дастаи пахтакор соҳиби 22 хол ва дастаи ҷайҳун соҳиби 19 хол гардиданд. дар даври баъдӣ дастаи пахтакор бо дастаи бохтарсити шаҳри бохтар дар сафар ва дастаи ҷайҳун дар майдони хонагии хеш бо дастаи чашмаи ноҳияи шаҳри Тус рақобат мекунад. рақобати ҳарду дастаҳо санаи 22 июл дар назар дошта шудааст.